салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канали Чӣ гап. Бо шумо ҳастам ман Ҷурабек. Дар имрӯза видео ман барои шумо як программаеро нишон медиҳам ки ин программа барои бисёри тоҷико дар корай, барое ки имина тоҷико вақте YouTube тамошо мекунанд, рекламае ки дар ҳар як видео нишон метиҳад дар ягон кас намефора ва мефорашон ки бе реклама видеоҳои дар YouTube бударо тамошо кунанд. Ин программа барои шумо ёрдам метиҳад ки любой намуди видеора дар YouTube бе реклама тамошо кунед. Номи программа YouTube One ира метонен ай Play Market скачат кара гирен. Баъди ки скачат кардем медароем ба программа ва ин программа ай YouTube одди камтар фарқият мекунад ва шумо метонен дар ҷои поиск видеои даркория занен ва бе реклама тамошо кунен. Мисол мегирем, ҳозир ман ягон видеои шонемсия ба шумо нишон метиҳам ва мебинем ки бе реклама нишон метиҳад. Чӣ хеле ки мебинем бародаро, ягон хел реклама нестай. Ман видеора то охирша монда наметонам, барое ки мумкин авторский права қапа ва метонен шумо инами программая ай Play Market скачат карда бе реклама дар YouTube видео тамошо кунед. Ва бо ҳамин видеои мо ба охир расид. Агар видео ба шумо маъқул шуда боша, ҳатман лайк монед, дар комментария фикрои худатона нависен ва дар бораи чӣ видео дидан мехоҳед ҳатман нависед ва иншоаллоҳ мо ҳаракат мекунем ҳар як хоҳиши шуморо иҷро кунем. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Хайр.